ассалому алайкум бинандагони азиз. пахши мустақим кардем, пурсидем ки вазъияти качество видео чӣ хелай, гуфтанд ки намешава. ваъда додем ки атрофа як банавор мегирем ва нишон медиҳем. бардораи азиз, дар ҷое ки мо ҳастем ҳамин болода лайрони поёнае. барои поён омадем. бомбаи гуфтагӣ, бомбаи ёфтагӣ мо ҳамун ҷо снаряд, бомба, активни бомба. ана бардораи азиз, назди ҳамон рафта истем. занг зада будем, гуфта будем дар ҷоҳои дар корӣ ки ҳамин хел монда будем. омадан анализ гирифтан нура ва партофтан рафтан. анализи гирифтагишро нишон дод ки ин бомбаи мо як василае ҳаст барои санҷидани ҷараёни об. мо ҳам гуфта будем ки дар назди ҳамон чизай нуқтаи обу ҳавосанҷӣ аз давраи саюз мондагӣ ҳаст. ва ин ҳам ҳамҷа мондагӣ мардими тилокор кофтан ёфтанаш ай таги рек химсанг гуфтанд ки я бомба айҷа кора бас кардан, айҷа кора бас кардан рафтан. ба хотири ҳамун гуфтанд ягон гапи зиёдӣ нашава, гуфта рафтан ки ин бидас ҳамун як васила барои санҷидани ҷараёни об, ай обу ҳавосанҷако. инам хеле бародари азиз, мо ҳам барем як бор ба наворш гирем, нишон додем ки бародаро бепарво. вале иша фаромӯш накунед ки бародари азиз, бале хандовар ҳаст, ҳеҷ гап не ки инам як дарсе буд барои касоне ки меёванд якта зоғ наҷа ҳалок гаштааст. зоғбача ҳеҷ гап не. як дарсе буд барои касоне ки яке агар ҳамчун чизоро пайдо кунанд, ин хеле коро бисёр шудагиянд ки ё пайдо мекунӣ, чӣ хела интересна, бояд як кавереса бикунӣ ранги ман, чирикта дуз дар як шкофаш. ва бачаро гуфтем ки ҳамин хеле накунӣ. ёфте дар ҷоҳои дар корӣ занг мизанӣ, биён ба гуфти русо обезвредит бикунанд ва ба ҷои дар кораш баранд. чӣ дар кор? як дарди сарсозӣ. ин ҳам як дарс буд бародари азиз, ҳеҷ гап не. хубай, ина бародари азиз, мо ҳам наздик омадем, мегум камера кушем. ана хай чӣ нишон метим ҳами атрофа, ҳамаш юған намед. юған бародари азиз, ҳами алафа юған меган, наркини юған, инаш моткин, инаш имсол тухм мекуна. ҳами ҳозир вақтиш аст ки агар даста ҳамин хел бишакӣ, дастат ола мекуна. мо ҳамина шакидем, пӯсти дасти мо кори бисёр кардагем бародаро, ғавсай ҳеҷ гап нест. вақте ки мисоли иҷа ҷоҳои пӯстои тунука дар ҳами бирасонӣ, ё ки дастат нозуктар бошад нисбати мо, бо исматам сар кард хунда инҷа. гуфтем бародари агар дастат нозуктар бошад нисбати мо, ҳатман кафи даст, пушти даст ҳамата мебара, овла мекунад. ҷа ҷангали хуб даст. ҷангал хази буфурем мурем, қарибтар нест. барах бирем ки пома назара бо патинко. юғана ба дасти нозук ба хапи мора ина кафи даст, пушти даст муна намебара, тамом. дигар ҷоҳомна ҳамара агар бишакиш овла мекунад, камтар хишудтар бишакӣ овлае мекунад ки дарунаш пури овай, ҳам хеле захм мекунад. хоб бародари азиз, гузашта аз ин юғана шинохте. ана ҳамира меган юған. ҳамин юғана бобои ҷаъфар нақл кард ки дар лави ҳавзе ки моҳӣ сар додагем, дар он лави ҳавз, инаро фаромӯш накунем, дар бораи ям гап занда кор. дар лави ҳавз гуфт ки як вертолёт омадаш дар давраи саюз. якчандта мардаки занаки рус омадан ҳамуҷа дар лави ҳамон ҳавз дам гирифтан ва ё баня ба баня гаштагӣ не омӯхта. венчи қатӣ шапидагӣ дар танаушуб бисёр хуб гуфта. ҳамира дидан савз венчи гуфта ҷамъ кардан, як қавза дар пушти якдигар шапидан гирифтан. кай ҷаъфар бо нақл меяд дигар хелна, мега ҳар як похса, ҳар як бузбале ҳастанд ки иш дар пушти уш задааст. шавқов кардан истироҳат омадан чанд рӯза. шавқов кардан саҳари хеста натвистан, аҷошу вертолёт фарёз кардан, бор кардан бурданшу. ям як чиз заҳрнокай гуфтем.
ана бардори азиз, як ҷо як замин дорем хоҷагӣ деҳқонӣ танаи деволай. гуфтем ки дар ҳамҷа чормағза бишунем, нашид. вале нишонтон метиҳем болош камтарак алаф дора, алафи кам дора. ба хотире ки сирхокай, сангай, сел. алаф намерӯяд, дарахт намерӯя. гуфтем ва трактор хати раҳ шуданем, ҳам хеле ки барои чормағз задем, назадем. камтар кандем ба даст ки хок нашид. Назадемаш ва ана ҳамин дарахта мегӯм баром бишунем дар ҳамҷа. ира дар ҷоҳои мо гузук мегӯянд, гузук. ана ҳамин хеле ғуро мекуна, калонтар мешава, хай нисбати и ягон 2 баробар га зиёдтар мешава. ва дар дурунаш як дунаи пустғавсай. як дунаи пустғавсай дар дуруни ҳами. дар дуруни дуна мағзи майдаҳакай. фақат ба чӣ хотири ҳеҷ доругӣ ҳаст. бале вақте мерасад дунаша мегирӣ, дар об тар мекунӣ, барои шикамби сахт мехӯрӣ, шикамби сахта мекушоя. ҳамира гузук мегӯянд, неми гил мекуна. чил гум бахкадам хотир мо бурданиш ҳастем ки биз намехӯраира, мол намехӯраира. ана ҳамира мегӯм барам имсол тухмша бичинам, барам ҳамҷа бишунонам ки як ҷангал шава. ҷангал кишид, баъди 5 сол 10 сол мешава ки замина бигӯй ки замини сиёҳай. мақсад ки дарахтҳо қоқ мешаванд, меписанд, меғеланд, хокам мешава сирхок, мешава сиёҳхок. ҳозир абитияй ва гармӣ, вақти истироҳати хирса, ана хугу дигарай. ва дар ҳами як фасад шид, чӣ буд мор бирсе буд ки нафас каши касе чизе. ва дар ҳами соягиҳои дарахтҳо дам мегиранд, ба қарибӣ намегрезанд. овоза мешнававу намегрезад. то не ба қарибиш наёй, урам ховолу чхел гум истироҳат кардеса ғаматиян чхелай намефорад ҷимбида. ва ё ма мехиланд дар пасаи ҳамин бита мисол ховай меёй ба наздикиш, ай дур гавза меёй, овоза мешнавад намегрезад. то бай насре бай пеша меёй, намебинӣ шу тра дидааст, ҳоп мега мегреза. тра неметарсона, худаш неметарса. хоб лави о мерем. бародаро хеле бисёр гап задем, дар бораи ҳар чӣ гап задем. лета паузаш кунему, баъд бирем дар назди бомба, баъд шахшак кунем. хеле аст. хоб бародари азиз, баъди як чашм задан боз вомехӯрем. на бародари азиз, бомба ёфтагии мо. бомбара омадан таҳаррук кардан, кофтан, фаҳмиданд ки бомба наддаст. ё ҷа як ҷои кашолкунӣ доштааст, кашолш мекардай, ҷараёни обро месанҷидай. ёкам дамхили гап хабар, ман подробниша намедонам. бомба дар сараш гуфтанд ки бояд запал дошта боша барои кафиданаш, дигар хайр гуфтанд. ба ҳар ҳол ки шумо ҳаминро ёфтем, моро хабар кардеда. ба бародари азиз, гуфта ҳам мардак бачаҳо омадан дидан ва гуфтанд ки хайр раҳмати калон, занг задан, раҳмати калон ки ҳамин хеле карди, занг задию хабар карди. раҳи дурам хесем омадем, ба ҳар ҳолам пули давлатай. роҳи кардани ҳам як чикел шуд, маълум мешава ки кор кардесан бачаҳо. хилас ва ям гуфтанд гап нест, агар ки боз пайдо кард, касе ки пайдо кард, бояд ҳатман хабар кунад ки ягон гап хабар зиёдтӣ нашавад. инам хел бародари азиз, тавсияи мо ҳам барои шумо ки ҳамхел агар ки пайдо карди чизе подозрительный, ҳатман ба ҷоҳои дар кори занг зане, хабар куне, ягон ҷоз кам намешавад. хоб бародари азиз, саломат боше, зинда боше. надидем ша ҳаракат мекунем, мерем. агар дар дун ҷангало ягон чиз дидем, нишонтон метиҳем, надидем. зиёдатон бахайр, дар амони аллоҳ бошед.